салом ба ҳама бародаро подписчикои канал. хуш омадед ба канали Инро. агар дар канали мо нав даромада бошед, ҳатман ба канал подписатсия карда обуна шавед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. дар имрӯза видео ман ба шумо беҳтарин программа барои монтаж кардани фоторо нишон медиҳам. номи программа фотофуния мебошад. силки программа дар описанӣ ва дар комментарии видео. даромада аз Play Market скачат карда мегиред. ҳамин программа аст бародаро. вақте ки программаро скачат кардед, медоед ба дохили программа. аз инҷо бародаро программа бо интернет кор мекунад. дар инҷо беҳтарин фотомонтажҳо ҳаст. шумо танҳо текст ё фотои худатонро интихоб мекунед. аз инҷо худи программа дар ҷояш мегузорад ва аз инҷо бародаро ҳамин фотоҳо дар раздел 626 та фото монтаж аст. аз инҷо ба худатон дилхоҳро интихоб мекунед. мисол дар якумаш текст менависем. дар инҷо чизи дилхоҳро менависед. окейро пахш мекунед. дар боло читар ки дидӣ содед ва аз инҷо отправка сахранид мешавад. ва читаре ки дидӣ содед баннер омода шуд. метавонед бо ин программа дар каналҳоятон баннер созед, сахранид мекунед ва аз инҷо мебароем. аз инҷо бародаро метавонед аз номаш ба худатон мувофиқро гиред. дар инҷо беҳтаринҳояш ҳаст. бародаро дар болои ҳамин менависем. ва читар дидед бародаро худаш омода мекунад программа ва аз инҷо мебароед. дар инҷо бародаро дар ҳамин инҳо дар рӯяш читар ки дидӣ содед фото бошад, яъне фотои ба худтон лозимаро мемонед. агар текст бошад, тексти ба худтон лозимаро мегузоред. ма бародаро дар ҳамин фото мегузорем. дуто фото. аз инҷо расмаи омода кардаамонро мемонем. окей. ва дар дуюмаш ва окейро пахш мекунед.
و چطوری که دیدید برادرها رسم آماده شد و سخت میکنیم. چطوری که دیدید برادرها بهترین پروگرام است. میتوانید از اینجا همه صورت ها را آماده کنید. خیلی با همین ویدیو با آخر میرسد. ویدیو با شما معقول شده باشد لایک کنید، فکرهایتان را در کامنتاری نویسید، با کانال پادپیساتی کرده و ابونه شوید.